Ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри навбатӣ барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Якбора тағйир ёфтани вазъи ҳаво дар фасли зимистон бо хуруҷи бемориҳои гуногуни мавсимӣ боис гардида, бахусус зуком байни аҳолӣ авҷ мегирад. Чӣ гуна бояд аз ин бемории сироятӣ худро эмин нигоҳ дошт ва дар шароити хона муолиҷа намуд? Вобаста ба роҳҳои пешгирии бемории сироятии зуком бо истифода аз андешаҳои мутахассисони соҳаи тиб ҳамкорамон Манучери Сулаймон гузориш омода намудааст. Зуком дар мавсими сардӣ пайдо мешавад. Ҳамчунин шамоли дутарафа метавонад сабаби ин беморӣ гардад. Дар шахси бемор баланд шудани ҳарорати бадан, табларза, сулфа, дарди буғуму мушакҳо, бемадорӣ ва дарди сар мушоҳида мегардад ки аз аломатҳои асосии зуком дониста мешаванд. ҳозир яъне ки мавсими бемориҳои зуком яъне ки рафта истодан, бисёриҳо мо агар аллакай мушоҳида мекунем дар ин фасл ба ҳамин бемории зуком гирифтор мешаванд. Тавсияҳое ки аз ҷониби мутахассисон, аз ҷониби духтурон яъне ки дода мешавад, ҳатман риоя кунем. ва дар ин фасли сармо масалан пеш аз баромадан ба кӯча мо бояд ки ҳатман либоси гарм пӯшем, қисмати сарро бояд ки ҳатман пӯшонем. Дар ин фасл ҳам он шарбати хушмеваҳо тайёр карда мешаванд, аз се истифода барем. Он нӯшокиҳое ки газдоре ки ҳастанд, масалан ин тавсия дода намешавад, махсусан агар онҳо дар ҳавои сар дар берун нигоҳ дошта бошанд, ин масалан ба мо зарар мерасонад. чои гарм биштар бояд ки истифода барем. мураббоҳое ки дар шароити хона ки тайёр карда шудаанд бошанд, мураббоҳое ки масалан барои ҳамин махсусан дар фасли ҳамин сармо истифода бурда мешаванд, яъне ки пешгирӣ карда мешаванд. ин мураббоҳо аз маҳсулотҳои масалан шаҳтуд мегӯям ки шаҳтуди заминӣ, аз овуча ҳам бисёр яъне ки мураббоҳои яъне ки муфид тайёр карда мешаванд. ва инчунин аз лимӯ ҳам инчунин хосиятҳои хуби масалан пешгирӣ кунанда дорад. оиди пешгирӣ намудани бемориҳое яъне ки мавсими махсусан зуком, ҳаминро бояд ки бештар мувассеъ истифода барем. вақте ки шахс ба бемории зуком гирифтор мешавад, набояд ба худ табобаткунӣ дар шароити хона роҳ диҳад. зеро табибон чунин тавсия медиҳанд ки шахси гирифтори бемории зуком ҳатман аз тавсияи табибон истифода намоянд. агар масалан бинед дар хона як нафари аъзои оила масалан ба ягон бемориҳои зуком гирифтор бошанд, мо аломатҳои онро аллакай медонем. мо бояд ки аз рӯи аломатҳо бояд ки фарқ карда тавонем. ин аломатҳо яъне ки чӣ ҳастанд? Масалан баланд шудани таби бадан, сулфа ҳаст, масалан обравӣ аз бинӣ, яъне ки сӯзиши чашмон ва ҳамчунин дард дар масалан тамоми аъзои бадан, яъне ки беҳолӣ ҳам яъне ки дар инҷо мушоҳида мешавад. ва мо бояд ки аллакай донем ки масалан ин нафари аъзои мо яъне ки ба бемории зуком яъне ки гирифтор ҳаст ва кадом чораҳоро мо бояд ки истифода барем. якум, масалан шахсе ки бемор ҳаст бояд ки ҳатман ниқоб дошта бошад, чунки ҳам барои дигаронон яъне ки хатар эҷод накунад. чунки мо медонем бемориҳои сироятӣ махсусан якум роҳи сироятёбӣ ин бо роҳи ҳавои қатрагӣ мебошад. ва ҳангоми масалан мо нафас кашидан мо метавонем ки ин вирусҳоро яъне ки дохили роҳҳои нафаси худ гардонем ва мо сироят меёбем. барои ин қатар бояд ки ҳатман шахси нафаре ки бемор ҳаст ҳатман бояд ки яъне ки ниқоб дошта бошад ва ба худ муолиҷа кунӣ масалан роҳ додан мумкин нест. махсусан масалан ман дар инҷо таъкид кардани ҳастам ки барои бемориҳои масалан махсусан зуком бо яъне ки доровориҳои антибиотикҳо яъне ки тавсия дода намешавад. мо танҳо бояд ки масалан яъне ки риояи масофаи иҷтимоиро ҳам доштагӣ бошем, риояи гигиена шахсиро бояд ки доштагӣ бошем дар хона. зуком бемориест ки аз шахси сироятёфта ба шахси солим тавассути ҳаво мегузарад. тибқи тадқиқотҳо то имрӯз беш аз 2000 навъи вируси зуком ба қайд гирифта шуданд. вируси зуком қисми сирояти шадиди вируси респираторӣ маҳсуб ёфта, бо гузашти вақт он метавонад ба пайдоиши дигар бемориҳо мусоидат намояд. роҳҳои сироят наёфтан аз ин беморӣ риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, истифодаи ниқоби муҳофизатӣ ва риояи масофа дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мебошад. идомаи ахбор.
дар ноҳияи Фархор бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қисмати осебпазири соҳили дарёи Сурхо бо истифода аз мошину механизмҳои лозима барқарор карда мешавад. То мавсими нави обёрӣ дар ин мавзеъ қисмати харобгаштаи канали Кокул низ навсозӣ гардида, бояд имсол 1400 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Хутани ноҳияи Фархор бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қисмати осебпазири соҳили дарёи Сурхо бо гузарондани корҳои заминӣ, бунёди обгардон ва гузоштани тахтасангҳои оҳану бетонӣ аз нав барқарор карда мешавад. аз ҳисоби соҳил мустаҳкамкунӣ дар масофаи зиёда 200 метр корҳои бо тахтасанг пӯшондани соҳил рафта истодааст. дар ҳамин мавзеъ 3 обгардон сохта мешавад ки дар қисмати аввалаш корҳояш идома дорад. аз ҳисоби анҷом додани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ин мавзеъ хавфи шусташавии заминҳои киш пешгирӣ ва канали Кокулду аз нав барқарор карда мешавад. ба андешаи мутахассисон канали мазкур солҳои пешин дар натиҷаи шусташавӣ беш аз 120 метр қисмати соҳил пурра хароб гардидааст. дар айни замон зиёда 300 метр соҳили рости дарёи Сурхо бар нақша гирифта шудааст ки инро соҳилбандӣ намоем. баъди анҷом ёфтани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ҷӯйбори калони Кокулду ба истифода дода мешавад. барои то мавсими нави обёрӣ барқарор намудани канали Кокулду ва анҷом додани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ айни замон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 9 адад мошину механизм ва техникаи муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия ба кор ҷалб гардида, бояд рӯзҳои наздик сохтмони 2 обгардон низ дар соҳили дарё анҷом дода шавад. дар деҳоти Хутани ноҳия табқи нақша чорабинии мақомоти иҷроҳокунандаи давлатӣ имсол бояд майдони 1400 гектар замини кишти соло бекорхобида аз нав ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шавад ки ин иқдом ба ташкили 2000 ҷойи нави корӣ, васеъ шудани майдони кишт, зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ ва пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоии ноҳия мусоидат хоҳад кард. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд барои риояи қоидаҳои бехатарӣ ва эмин нигоҳ доштани молу амвол аз ҳодисаҳои сӯхтор аз тарафи кормандону муҳандисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилоят ва қисмҳои мустақили оташнишонӣ дар шаҳру ноҳияҳо корҳои назоративу фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда шудааст. гузориши хабарнигорони мо. аз 446 ҳодисаҳои сӯхтор ки давоми як сол дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд рух доданд, 357 ҳолат дар манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон, 8 ҳодиса дар иншооти давлатӣ ва 47 ҳолат дар иншооти хусусӣ марказҳои савдои хизматрасонӣ ба амал омаданд. нозирони муҳандисони раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд дар доираи чорабинии рамзии муҳофиза дар якҷоягӣ бо кормандони қисмҳои мустақили оташнишонии шаҳру ноҳияҳо дар марказҳои хизматрасонӣ, нуқтаҳои сӯзишворӣ, корхонаҳо ва муассисаҳо рафти истифодаи таҷҳизоти газӣ, васли ноқилҳои барқӣ, истифодаи дурусту сарфакоронаи нерӯи барқ дар фаъолияти иншоот, риояи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор, мавҷуд будани таҷҳизоти оташнишонӣ, коршоян будани таҷҳизотро санҷида бо роҳбарони марказҳои хизматрасонӣ суҳбат доир намуданд. рафти корҳои назоративу фаҳмондадиҳӣ нишон дод ки бисёре аз соҳибкорон, соҳибмулкони марказҳои хизматрасонӣ тавсияҳои қаблан додии нозирони хадамоти давлатии оташнишонӣ ҷиҳати ҳалли камбудиҳои ҷойдоштаро ба эътибор гирифта, фаъолияти маркази хизматрасониро ба талаботҳо мувофиқ ба роҳ монданд. хеле ки моҳие огоҳ кардагӣ буданд. барои эҳтиёти гази моҳие шити алоҳида ташкил карда будем. таҳлили ҳодисаҳои сӯхтор нишон доданд ки аз 446 ҳодисаҳои нохушӣ рухдода дар вилоят 153 ҳолат риоя накардани қоидаҳои сохти таҷҳизоти барқӣ, 64 ҳолат ҳангоми истифодаи таҷҳизоти маишии барқӣ ва 12 ҳодисаҳои сӯхтор ҳангоми истифодаи таҷҳизоти газӣ, яъне нисфи ҳодисаҳои сӯхтор аз ҳисоби истифодаи нодурусти таҷҳизоти барқии газӣ ба вуҷуд омаданд ва дар рафти корҳои назоративу фаҳмондадиҳӣ чунин ҳолатҳои истифодаи нодурусти таҷҳизоти газӣ дар маркази хизматрасонии Алиҷон воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор гардид. чиқиле ки имрӯз санҷиш нишон дод, ошхонаи Алиҷон воқеъ дар ҷамоати унҷи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз тарафи соҳибкор ҳамин иншооти бунёдгаришон анқи оруста хушрӯ бошад ҳам аммо талаботи бехатар аз сӯхтор ба ҷавогоне
عادی‌ترین کمبودی به اختیار اسباب به نظر می‌رسد. سپری آتش‌نشانی واپرگی بالاتر آرندی سوختارشون تامین کرده نشده. بالون گازی مایع در نزد بنا برخلاف طلبات قاعده به اختیار از سوختار نگاه داشته شده در صندوق‌های مخصوص نگاه داشته شده با رزینی شلنگ رزینی گذارنده شده است که این برخلاف طلبات به اختیار از سوختار میباشد. در رفت کارهای نظارتی و فهماندهی ناظران ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوخت و کارمندان صاحب ملکان مرکزهای خدمت‌رسانی انشاءاتی که برای خدمت‌رسانی اهالی پیش بینی شده است، کار تجهیزات آتش خاموش‌کنی، پیشگیری از حادثه‌های احتمالی سوختار، استفاده ثمرناک نیروی برق را فهمانیده دستورالعمل توصیوی تقدیم داشتند. از سنه 15 январи سال 2022 در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت چاره‌بینی‌های پروفیلاکتیک آتش‌نشانی کمپلکسی رمز محافظه جاری گردیده از طرف ناظران نظارت دولتی به اختیار از سوختار در انشاءات‌های دولتی خصوصی سنجش‌ها و کارهای نظارتی پروفیلاکتیک گذرانده شده ایستاده است. مقصد گذراندن چاره‌بینی پروفیلاکتیک آتش‌نشانی کمپلکسی رمز محافظه این پیشگیری نمودن حادثه سوختار در انشاءات‌ها همچنین در منزل‌های استقامتی شهروندان میباشد. تدبیرهای آگاهی، فرماندهی و پروفیلاکتیکی، تعلیم اهالی عاید بر رعایت قاعده‌های ضد سوختار، عامل ایمن نگاه داشتن از خفت سر زدن حادثه‌های ناخوش سوختار میباشد و از طرف کارمندان و ناظران ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوخت و شهر و ناحیه‌ها این چاره‌های پیشگیری ادامه دارد. بیننده‌های عزیز و ارجمند، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تنصیحات و خانوباد باشید.